дуруд азизон, шалои гулхоҷа ҳастам ва ҳамаи шуморо бо шурӯи ҳафтаи нави корӣ шодбош мегӯям ва ҳамроҳ хоҳем дид ки имрӯз дар ҷаҳони Тоҷикистон чӣ мегузарад. Албатта дар барномаи хабари радиои Озодӣ ки баъд аз 2.5 соати дигар дар пахши мустақим тақдими шумо азизон мешавад. Аммо пеш аз он хоҳем дид ки дар барномаи имрӯз чӣ дорем. Оё ҷилави шумахерҳоро мегиранд? Мақомоти Тоҷикистон дар ниҳоят ҷавононеро ки шабонгоҳ дар шаҳри Душанбе пойгоҳи мошиндавониро ташкил мекарданд муҷозот хоҳанд намуд. ва бозам бомбгузорӣ дар шаҳри Кобул даҳон нафаре ки мехостанд корти ҳуввият бигиранд дар яке аз марказҳо ҷони худро аз даст доданд. Боздошти пешвои мухолифон дар Арманистон даҳо ҳазор нафарро ба кӯчаҳои Ереван баровард. На таҳрим ва на буҳрон талабот ба нерӯи кории муҳоҷирони тоҷикро дар Русия кам накард ва аммо самти фаъолияти онҳоро тағйир дод. Адрас ва атласи ӯзбекӣ беҳтар аст ё тоҷикӣ дар Тоҷикистон истеҳсоли ин нави матоъро 10 баробар афзоиш доданд. Ин ва дигар хабарҳоро дар барномаи хабарии радиои Озодӣ баъд аз 2.5 соати дигар мунтазир бошед.